ҳамкорои азиз, қисмати якум ба ҳама фаҳмо шид? бале. ҳама аяк гребон сар бароварда кор мекунем. бале. ана ки мегзарем қисмати дуюми маҷлисда. қисмати дуюми маҷлис ин реҷаи корӣ. реҷаи кориро дида мебароем, ба шумо маълумот медиҳем. рӯзи душанбе. аки рӯзи душанбе аз баски бениҳоят рӯзи вазбинай, рӯзи вазбини корияй, барои ҳамин рӯзи душанберо рӯзи истироҳат эълон мекунем. Чи бас чи. Акнун мегзарем рӯзи сешанбеда. рӯзи сешанбе медонем ки касони дар ҷа ҳастанд нағз истироҳат намекунанд. оя хеле оли дар кор нестанд ва ё намефаҳманд. рӯзи сешанбе кор меянд. ҳаморо бифаҳмонем ки рӯзи душанбе истироҳатай. мумкин ҳамо кор да биям бо. ана барои ҳами рӯзи сешанберо истироҳат пута эълон мекунем. мегзарем рӯзи чоршанбеда. чоршанбе аз баски рӯзи душанбе сешанбе истироҳати хуб кардем, шахсое ки истироҳат ҳам накард истироҳат кардан, рӯзи чоршанбе рӯзи корӣ эълон карда мешавад. ҳамин рӯзи чоршанбе сидқан кор мекунем. раҳмат. ҳамкорои азиз, мегзарем рӯзи панҷшанбеда. ана ки рӯзе ки чоршанбе ҳама кор омад, аз соати 8 то соати 5 кор, мебинем ки ҳама сидқан кор кардан. хай бо мебинем ки монда шидаги ину хӯ. барои ҳамин рӯзи панҷшанбера рӯзи истироҳат эълон мекунем. раҳмат. ана ки мегзарем рӯзи ҷумъада. рӯзи ҷумъа. ака аз баски рӯзи шанбеи бозор рӯзи истироҳатияй, ҳамин рӯзи ҷумъа бояд тайёрӣ дидан дар кор барои рӯзи истироҳатӣ. агар тайёрӣ набинем мо чӣ хел дар рӯзи шанбеи бозор истироҳат мекунем. ана барои ҳамин рӯзи ҷумъаро рӯзи истироҳатӣ гуфта эълон мекунем. раҳмат. ҳамкорои азиз, ана камада фаҳмо? ягон саволу дархостҳо бас барои ман. раиси асавотиё. марҳамат. ман як чиза нафаҳмидам. чира? гап зад нафаҳм. ҳар рӯзи чоршанбе бар рӯзи корияй?